Ҷасади Азизмад Юсупов, корманди Идораи ҳолатҳои фавқулоддаи ҳукумати шаҳри Кӯлобро субҳи имрӯз душанбеи 19 феврал дар таҳхонаи манзилаш пайдо карданд. Як манбаъ аз ҳукумати шаҳри Кӯлоб қабл аз зуҳри душанбе дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, ки соати қабл Ҷасади Азизмад Юсупов, корманди Идораи ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳри Кӯлоб, дар таҳхонаи хонааш пайдо ва барои ташхиси судӣ тиббӣ бурда шуд. Ин манбаъ гуфт, ӯ худашро бо банд дар дор кашидааст. Ҳоло сабабаш маълум нест, ки ин корманди ҳолатҳои фавқулоддаи ҳукумати шаҳр барои чӣ худро ба дор кашидааст. Ба гуфтаи манбаъ, Азизмад Юсупов дар ҳукумати шаҳр ба ҳайси корманди ҳолатҳои фавқулодда ифои вазифа мекард ва дар яке аз баландошонаҳои маҳаллаи 13-уми шаҳр ба сар мебурд. Ҳамкоронаш низ сабаби даст ба ин амал задани ҳамкорашонро намедонанд, аммо мегӯянд, ки дирӯз сари кор буд ва ҳеҷ афсурдагӣ ё нороҳатие надошт. Махкумоти интизомӣ дар ҳоли таҳқиқи ин қазия ҳастанд ва талош доранд то сабабҳои даст ба худкушӣ задани ин корманди МЧС-и шаҳри Кӯлобро мушаххас кунанд. Худкушии корманди МЧС-и шаҳри Кӯлоб дар ҳоле рух дод, ки як ҳафта қабл як ҷуфт зану шавҳар дар ин шаҳр аз тариқи нӯшидани сирко даст ба худкушӣ заданд.